Бо наздикшавии равзанаи тобистонаи трансферӣ, албатта ки, боз ҳам суханҳо сари рафтани Месси аз Барселона зиёд шудаанду ин маврид Роналду низ майли рафтан аз Ювентус кардааст. Дуруд ба кулли шумо, дӯстони азиз. Ин барномаи навбатии «Трансфер дар амал» аст, ки ба 111-умин бор аз телевизиони Варзиш манзуратон мегардад. Сароғози барномаи имрӯз бо як анъанае аз трансфери ҳамсоя кишварҳо мегӯем ва ин навбат низ гапсари бозингари Ростов меравад. Дарвозабони 18-солаи собиқи Ростов Денис Попов, ки дар як бозии мавсими қаблии Премер-лигаи Россия 10 гол аз бозингарони Сочи ба дарвозааш сар дода буд, аз гузариши хешро ба тими Валмеру тасдиқ намуд ва бо ҳамин собиқ дарвозабони дастаи Карпин идомаи маснади варзишӣ дар Латвия мекунад. Ин дарвозабони 18-сола, ки дар бозии ягонаи хеш дар Премер-лигаи Россия 10 гол дар бозӣ бар муқобили Сочи аз дарвозааш берун карду новобаста ба он беҳтарин бозингари он дидор дониста шуд, гузариши худро ба тими Валмеру эълон намуд. Попов дар сафҳаи Инстаграми хеш суратҳо бо пироҳани бошгоҳи латвиявӣ интишор намуд, дастае ки дар мавсими қаблии чемпионати Латвия сазовори мақоми сеюм шуда буд. Собиқ бозингари ЦСКА Кейсуки Хонда бошад, пас аз танаффусҳои начандон тӯлонӣ дар маснади варзишӣ, ба дастаи Нефтчии кишвари Озарбойҷон гузариш карду бо тими наваш шартнома то охири мавсим имзо намуд. Нимҳимоягари 34-солаи ҷопонӣ бо ҳамин намоиши маҳорат дар чемпионати Озарбойҷон намуда. Охирин тими Хонда бошад Ботафогаи бразилӣ буд. Чанде пеш бошад Хонда наздик ба гузариш ба Партимоненсе буд, аммо ҷониби тими португалӣ ин бозингарро ворид ҳайат карда натавонист. Чӣ тавре нашрияи Абола хабар медиҳад, бозингар бо президенти бошгоҳ вохӯрдааст ва молики бошгоҳи Партимоненсе ба Кейсуке Хонда фаҳмонидааст, ки ӯро ворид ҳайат дар чемпионат ба хотири фурсатҳои ками анҷомди ин кор карда наметавонанд. Бо тими Партимоненсе бошад аслан ин ҷопонии 34-сола шартнома то охири ҳамин мавсим баста карда буд. Хонда аз тими португалӣ як ҳафтам нагузашта буд, ки он дастаро тарк намуд. Ин нимҳимоягар ҳамчунин вақти баромад дар тимҳои Милан, Витес, Мелбурн Виктори ва Пачукаи мексикоӣ ба ҳамагон шинос аст. Дар Олмон бошад, дар хусуси эълонкунӣ аз харидории бозингарони нав ва ё ки даъвати сармураббӣ корро ба дарозо кашида намехоҳанд. Тимҳои маҳаллӣ як анъанаи фаҳмо барои кулли дунё доранд, ки дар асоси он дар хусуси трансферҳо ба ҳамагон пешакӣ эълон мекунанд. Дар ин кишвар ҳатто сармураббии тими мунтахаб ним сол пеш дар хусуси рафтанаш эълон намуда. Доминико Тедеско бошад чунин анъанаро ба Россия овард. Рӯшантарин намунаҳои идомаёбии чунин анъанаи сирф олмонӣ ин эълонкунии пешакии гузариши Дайо Упамекано ба Бавария, кӯчбандии эҳтимолии Марко Розе аз як Борусия ба дигарӣ мебошад. Чунин усули кор ҳарчанде аз як ҷониб барои баровардани қарори ояндасоз муддатҳои зиёдеро ҷорӣ фароҳам меорад, вале аз ҷониби дигар барои тиме, ки чеҳраи аслиашро аз даст медиҳад, як такони бузурги равонӣ мебошад. Анҷомдиҳии мавсим дар дастае, ки онро чанде пас тарк мекунӣ, албатта ки имтиҳони бузурги равонӣ аст. Дар чунин ҳолат бозингарон, мураббиён ва мухлисон худро ба таври мухталиф нишон медиҳанд ва мубориза бо эҳсосотҳо ва касбият натиҷаҳои пешгӯӣ нашаванда медиҳанд. Масалан, мураббии Гладбах Марко Розе дар идомаи мавсим хабар дод, ки тобистон Дортмундро сарварӣ мекунад. Дастаи ӯ бошад пас аз чунин хабар тамоман пош хӯрду мухлисон Розеро хуки бехислат номиданд. Як моҳ пеш Марко Розе бо истифода аз нуктаи харидории 5 миллиона дар шартномаи хеш Боруссияи ба истилоҳе фасонтару оригиналтареро интихоб кард. Маҳз пас аз чунин рафтикор Менхенгладбах шаш бозии пайҳам дар кулли мусобиқаҳо бохт, бошгоҳ аз Ҷоми Олмон берун шуд ва боз бар худи ҳамон Дортмунд бозиро бохта буд. Дар чемпионат ба зинаи 10-ум фаромаду бо камбуди 11 хол аз чоргонаҳо пас аз чанд муддат аз идомаи фаъолият дар Лигаи қаҳрамонҳо низ маҳрум шуд. Ҳоли зори Боруссия аз Менхенгладбах дар чемпионати дохилӣ, ҷанҷолҳои пайвастаи мухлисон бо Розе ва вайроншавии муҳити пирӯзовари трансфериро дар фазои Гладбах, албатта ки маҳз анъанаи то ҳол новайроншудаи трансферии олмониҳо ба миён овард. Ба хотири пешгириҳои талафотҳои нобаҳангоми тимҳои алоҳида дар сурати баровардани чунин қарорҳо, бояд ки, ба фикри ман, чунин анъанаи поварҷои сирф олмонии трансферӣ барҳам дода шавад. Ба таври дигар гӯем, натиҷаҳо дар хусуси гуфтушунидҳои муваффақи трансферӣ бояд пешакӣ эълон карда нашаванд. Худ қазоват кунед, ки агар Гладбах дар хусуси рафтани Розе дар идомаи мавсим намедонист, ҷолибияти бозиву муборизаи даста дар чемпионат бо кадом самт сурат мегирифт? Албатта, на ба он самте, ки мо айни ҳол мушоҳида мекунем. Дар ин миён, Астон Вилла шартномаи касбӣ бо Аарон Ремзи 18-сола Имзо намуда, ин бозингар аз дастпарварони навбатии Вилла гардид, ки шартномаи навин дастрас намуд. Арон Ремзи 18сола дар мавқеи нимҳимоягари марказӣ бозӣ намуда, то ҳол 6 гол дар 14 бозии Премер-лигаи Англияи дуввумӣ ба самар расонидааст. Лозим ба ёдоварист, ки Ремзи дар сафи Астон Виллаи Ю23 баромад мекунад. Зидан бошад, аз бозгашти Роналду шод аст, чаро ки Реал баҳри ивазкунияш 300 миллион масраф намуда. Кулли ин шаш бозингарони пас аз Роналду омада дар маҷмӯъ 35 гол задаанду халос. Криш бошад, дар Юве то ҳол 95 гол задааст. Дар Мадрид айни замон натиҷаи бадтарин дар 14 соли охир ба чашм мерасад ва маҳз аз ҳисоби чунин омилҳо вақтҳои охир суханҳо сари бозгашти Роналду ба маротиб зиёд шудаанд. Зидан бошад, на танҳо чунин вариантҳоро рад намуд, балки бо умедбандӣ ба овардани Роналду ба Мадрид ба қавли оташро аланга зад. Тобистони соли 2018 Реал аз барои бозингари португалӣ 112 миллион евро гирифт, ки ин бештарин маблағ аз барои бозингари синни солаш аз 30 сола боло мебошад. Аммо дастаи Мадрид то ҳол ивазкунандаи Роналдуро наёфтаву ба қавли Марка аз фурсатҳои рафтани Криро Реал 304 миллион евро дар бозингарони хати ҳамла масраф намудааст ва кулли ин бозингарон дар маҷмӯъ, чӣ тавре гуфтем, 35 гол дар 3 сол задаанд. Роналду бошад, дар ҳамин ҳол омори 95 ҷамъи 22 дар 122 бозӣ дар сафи Юве дорад. Танҳо дар худи ҳамин мавсим Роналду 30 гол дар 30 бозиҳо, 23 тӯб дар 23 бозиҳои Серия А ба самар расонида, чанде пеш ба дарвозаи Калияри хетрик намуда, аз рӯи шумораи голҳо худи шоҳи футбол ва ё ки Пелеро пеш гузашт. Дар ҳамин маврид бошад, Реал аз ҷиҳати натиҷа ранҷ мекашад: 46 гол дар 27 даври Ла Лига дар ҳамин мавсим бадтарин нишондод аз мавсими солҳои 2006-2007 мебошад. Ана аз барои чӣ Зидан ҳам муқобили бозгашти Роналду ба Реал нест. Албатта ки, ба қавли АС, чунин камбек ба нафъи тарафайн хоҳад буд, дар ҳоле ки Ювентус ҳам зид нест, ки дар тобистон бар ивази маблағи қонеъкунанда Криштиануро ба Мадрид гусел кунад. Агар дар мавриди рақамҳои омории пас аз омадани Роналду ба Юве ҳарф занем, чунин манзараи рақамӣ дар пешамон пайдо мешаванд. Бо Роналду Ювентус даромадҳои зиёда аз 200 миллион евро ба даст овард. Ҳарчанд ки на ҳамаи ин ба шарофати бозингари португалӣ бошанд, вале хароҷотҳо то 375 миллион евро зиёд шуданд. Аз рӯи баҳодиҳии нашрияи Корриере делло Спорт, гузариши Роналду барои тими Туринӣ 115 миллион евро бо вуҷуди иловапулиҳо ва подошпулиҳо арзиш пайдо намуд. Бозингари португалӣ то пардохтҳои андозӣ солона дар Юве 64 миллион евро ба даст меорад, ки ин албатта сарбории шадид дар замони пандемия мебошад. Дар соли нахусти пас аз гузариш, дар соли 2018, даромадҳо аз ҳисоби фурӯши лавозимотҳои варзишӣ то 16 миллион евро зиёд шуд, вале дар замони коронавирус боз даромадҳо кам шуданд. Шумораи чиптаҳои фурӯхташудаи мавсимӣ аз барои зиёд нагардидани ғунҷоиши варзишгоҳ зиёд нашуданд, вале бошгоҳ арзиши чиптаҳоро гарон намуда, даромадҳои умумӣ то 17% афзун ёфтанд. Манфиатбахшии Роналдо ҳамчунин ба муносибат бо сарпарастон ҳам таъсиргузор шуд. Адидас ва Ҷип бо бошгоҳи Туринӣ қарордод бо шартҳои беҳтаре имзо намуда, айни замон аз Адидас туриниҳо то соли 2026 51 миллион евро ҳарсола бар ивази 23 миллиони пешин мегиранд. Илова бар ин, дар хусуси Криро метавон чунин гуфт: Перес дар навбати худ иштибоҳи фантастикӣ намуд ва бозгардонидани Роналду ба Реал албатта ки қарори дуруст аз ҳардуи ҷонибҳо хоҳад буд. Дар мавриди баҳс бошад, ҳаминро метавон гуфт, ки Роналду бе Модрич чӣ кор карда метавонад ва ё ки Месси бо Хавию Инеста, ё Месси бошад, ё ки Роналду ва ё каси дигар. Чизи муҳим ин пайваста даъвогари асосӣ будан барои ҷоизаҳо аст, новобаста аз кулли оморҳо дар майдон. Барои чунин нафарон ҳам ҳамдастҳои қулай лозиманд. Футбол бозии даставӣ аст ва ҳал кардани мушкилот дар якҷоягӣ ғайриимкон асту як нафар ба чунин қодир нест. Хулас ки то ҳол ягон чизи дақиқ дар мавридҳои гузариши Роналдуву Месси аз дастаҳояшон вуҷуд надораду тахминҳо ва сару садоҳо дар ин бора ба маротиб зиёд шудан мегиранд. Ҳамзамон Барселона ва Ювентус метавонанд анҷоми иртиботи трансферӣ намоянд. Чӣ тавре Калчо Меркато ком менависад, бошгоҳи итолиявӣ гуфтушунидҳо дар хусуси тамдидкунии шартнома бо Дибаларо дар танаффус монда, аз рӯи ҳамин сабаб бозингари аргентиниро метавонанд вориди шартномаи харидории ҳамлавари Барселона Антуан Гризман намоянд. Қайд карда мешавад, ки чунин иртибот ба осонӣ анҷом намешавад. Дар анҷомдиҳии чунин иртибот ҳамчунин ояндаи ҳамлавари бошгоҳи каталонӣ Лионел Месси ҳам нақшгузор аст. Дар сурате ки агар ӯ дар Барса бимонад, Дибаларо дар майдон мавқеъ ёфтан мушкил мешавад. Дар Барселона бошад, айни замон Гризман 18 миллион евро солона бидуни пардохтҳои андозӣ ба даст оварда, бо ҳамин тибқи қарордоди басташуда маошаш дар моҳи июл боз ба 3 миллиони дигар зиёд карда мешавад. Ин метавонад садди роҳи бастани қарордоди навин бигардад. Суолҳо дар хусуси ивазкунии бозингарон бошад, айни ҳол дар ҳоли муҳокимаронӣ қарор дорад. Дибала дар ҳамин мавсим ду голу ду партофти натиҷабахш дар 11 бозиҳои Серия А дошта, аз санаи 10 январ то ҳол бо сабабҳои ҷароҳатҳо ба майдон набаромадааст. Гризман бошад, 25 бозӣ дар Ла Лига гузаронида, соҳиб омори 7 голу 6 партофти головар мебошад. Дар фурсатҳои ахири барнома ҳаминро илова карданием, ки новобаста ба сару садоҳо атрофи харидории Роналду, Месси, муборизаи абардастҳои ҷаҳони кӯҳан аз барои Эрлинг Холанд ва Килиан Мбаппе суръати тозае гирифта, миёна мавсими тобистона моро бозори гарме интизор аст. Фарҷоми барномаи «Трансфер дар амал» буд. Шоду пирӯз бошед.